Салом алейкум, Камила, хуш омадед. Соз ҳастед, хуб ҳастед? Чӣ ҳол дорен, ҳама каса созен? Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Шумодам муборак шава, ҳама хоҳанд. Чӣ намедонам, ростӣ, нав ай майдон омадам. Гуфтам, камтарак эфир кунам. Камила, шумо меҳмони навен чӣ? Динам дида будам, ба фикрам, ба эфирам. Канал доре, надоре шумо? Мо лайкам хабар гирен кам кам. Номи каналтон чи? Ҳамяй номи каналтон? Эфирро да лайка да ёдмон бирасон, апаки. Эфир медурем, лайка намебинем. Моя, хуш омадед. Созаи хубен, саломатият хуба? Раҳмат, апаҷон. Лайк амоне ку, касе лайк намонда. Шумо созен? Шукронаи Худо, мо соз. Шумо созен, хубе? Фарзанда созан? Муҳайё, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, Муҳайё апа, хуш келабсиз. Спасибо за лайк, Муҳайё апа. Мо созем, шукронаи Худо, Муин. Хуш омаден, чор нафар, кне лайк амонен. Созе, хубен ҳама каса? Бо узбакӣ медонем. Как у вас дела? Нормально, Муҳайё апа. У вас как? Чем занимаетесь? Сеюм лайк, Простой человек, хуш омадед. Мондум, апа, якум лайк. Раҳмат барои лайктон. Простой человек, ман дигар телефон ключ дода метавонам, ай телефоном намешава, бахшиш, додарҷон. Ассалому алайкум, Лола, хуш омаден. Апаи Муҳайё ай Ӯзбекистон? Бале, Ӯзбекистона, ба фикрам. Всех хорошо, спасибо. Сидим дома, холодно. А, раҳмат, Лола. Ба ҳамаи шумо рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Ба шумоам муборак бошад, додарҷон. Лолаҷон, созен, мегӯям, Муин туҷо. Простой человек, иншаалло, ки бои дафъа эфир кардам, шуморо ключ метам, ай дигар телефон метам, и телефоном қатӣ намешавад. Ҷумъа муборак, дӯстони азиз. Муҳайё Раҳмиддинова, вам тоже муборак ҷумъа. Муинҷон, алҳамдулилло, раҳмат, созем, шумо хубен, мегӯяд Лола. Лола Ҳалимзода, раҳмат мегӯям. Кани лайка монен, дӯстони азиз, ҳафт нафар. Чорум лайк. Казан теҷи, хуш омадӣ, апаҷон, созен, хубен? Рӯзи саиди ҷумъа муборак, хуш омаден ҳама каса. Апа, канали манам дарояд, подписаться кунед, манам шумода шудам. Камилаҷон, мара гуфтеста бошед, иншаалло мешам. Як вай комментария монед, ягон видеомда, ягон эфирмда монед, ман иншаалло шумода мешам ба ду се канал. Манам чорум мондам, Лола мега. Дилаҷон, сози, нағзи? Шукронаи Аллоҳ, соз. Хуш омаден ҳама каса. Раҳмат, Дилҷон, ба шумо муборак бошад. Саломат бошен, апаҷон. Казантеҷе, салом, созен, хубен, саломатитон хуб аст, иншааллоҳ. Лола Ҳалимзода. Ман шашум лайк. Раҳмат барои лайктон. Хуш омадед, 8 нафар. Дина эфири амри маъруф кардаму сураҳои Қуръонам монду. Ай Play Market буд, ҳамаша автор қапид. Муин ссылка монда, касе набошад, омада дастгирӣ кунем, дӯстон. Садои форам, салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Садои форам, хуш омадӣ, додарҷон. Созен, хубен? Саломатиётон хубай? Иншаалло, ки хуб ҳастем. Казан теҷе, Лолаҷон, саломату сарбаланд бошӣ. Мо соз аз шумо пурсем. Садои форам, алҳамдулилло. Садои форам, додарҷон, шаби ҷумъа буд, намоз хондем, дар ҳаққи апатон дуо кардем, бахшидем намоз. Муҳим теҷе поддержите мега. Лола Ҳалимзода, соз бошен, алҳамдулилло, раҳмат, созем, апаҷон мега. Шумо созен, иншаалло. Шукронаи Аллоҳ, созем, додарҷон. Инҷа чӣ гапай? Инҷа ҳеҷ чақчақ дорем ку, инаи додарам омад. Раҳмати Аллоҳ нисоратон бод, саломат бошед. Имронҷон, салом. Имронҷон куҷо бо надидам ман? Ҳама каса хуш омадед, 8 нафар. Дилияҷон, мусиқита баланд кун, гӯш кунам. Ваалейкум салом, апаҷони казан. Шумо созен, азем? Саломатон, созен? Як бори дигар салом алейкум, апаҷон Дилия, 11-ум лайк. Саломат тит, соз, нағз, шукронаи Худо, соз. Имронҷон, шумо созед, саломатиётон хубай, фарзандот соз? Казан теже, созен, апаҷон мегам. Муҳим ТВ. Ман як ҷураи ҷонӣ доштуму хонаводааш мисли хонаводаи худам буд. Апаи ҳавай гузашт, зиқ шудам, охир апа мегуфтумуш. Баъд садои форам, фарқаш чи? Ами апаи шумо, апаи мо, ами муъмину мусулмон бояд, чӣ хел бугум, модари шумо модари мо мешавад. Мисол, ғаму дарди ҳамин мусулмон ғами дарди мо мешава. Ами як бародари, мисол, я вай кард, як ҷошдар кард ё як модармон, мисол, ҳамаи мо зиқ мешавем. Иншаалло, ки мисол, апа аст, додар аст, ӯ фарқ надорад, ҳамаш муъмину мусулмон, ҳамаш бародари мо мешаванд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Бория теҷе, хуш омадӣ, зиндаи ҳамиҷода ҳастем. Оҳ, апай лахти ҷигарам. Бория теҷе, хуш бошӣ. Казан теҷе, ман зан. Муҳим ТВ зан ҳастанд, апай Казан. Сози хуби, апай лахти ҷигарам, шукронаи Худо, бурия шумо созен? Саломатиётон хубай, дар куҷо мегардед? Дилияҷон, як савол тия мумкин? Майлаш, апаҷон, 10 савол чи? Ҷавоб ҷавобша агар гардонда тонам, метиҳам. Хеле буд набудам, ёд кардам, апай лахти ҷигарма. Хай, шумо ҳамта бемеҳр шида мерен, чӣ кор кунем дигар? Муҳим раҳмат кӣ гуфтен? Муҳим раҳмат кӣ гуфтен? Мега аз хок берун гаштестем. Чӣ ба акай хок берун? Муҳим ТВ ссылка монда, дурумада дастгир кунем. Чӣ ҳол дорен, апаҷун? Мо созем, шумо чӣ ҳол дорен? Кору боро чӣ хел? Зимистон шидестай, дар хунукиҳо чӣ ҳол доред? Э, ҳами апай лахти ҷигарам ин то ҳозира бовар намекардааст, накардест ҳамаи. Хуникиёда ён бош хонада, ҳа, кор надоре. Ку лайк ҳамоне, касе лайк намонда, дӯсто, ягон кас ҷамъ шава, ман як соат шава эфир мекушам. Дилияҷон, ҳамин як одама ба хотири Аллоҳ дӯст дорӣ, ҳамчун фарзанди падар пеши Аллоҳда гунаҳгор мешавӣ. Илтимос, ҳамина сода карда фаҳмон. Бо хонам ку. Дилияҷон, ҳамин як одама ба хотири Аллоҳ дӯст дорӣ, ҳамчун фарзанди падар пеши Аллоҳда гунаҳгор мешавӣ. Илтимос, ҳамина сода карда фаҳмон. Чӣ хел гунаҳгор мешӣ? Ягон гар гунаҳгор намешӣ. Ман апай Казан ҳами худораҳматӣ хуштоманам, ростӣ ҳамаро ҳами бачаҷон, бачаҷон, ҳами касе ҳақ ҳамсоя ки вақте Москва бармегаштанд, меомаданд, ҳамсояҷон гуфта ё момаҷон гуфта қучоқшон мекард, мачакшон мекард апай Казан. Чӣ ба ҳамчун фарзанди падар, мисол, ман инами шумо кати гап мезанам ё инаи додаро кати гап мезанам, ҳамчу додарам ҳис мекунам шона, ки ҳо, мисол, ҳамиё бародарои моянд, ё ки мисол шумо кати гап мезанам, шуморо ҳамчу мисол апа, ҳамчу чӣ хел бугум, ами дили одам ҳис мекунад, ки мисол ҳамиё як гапи хуб меган, як гапи вай меган, ҳамиё мода ваянд. Аки бо намедонам, аки мисол шумо чӣ хел бугум, ба хотири Аллоҳ мисол дӯст дошта бошед, ҳеҷ гап нестай ӯ, апай Казан. Аки бо намедонам, аки хай бо шумо калонтарем. Ман синфи то синфи шашума дар хонаи тағоим калон шудам. Кӯдакҳои ҳамура сеташа калон кардам бугум. Якташо синфи 11 мехонад, якташ 94 бугум таваллудаш. Мисол, аммо кати ман фақат додарҷону чӣ гуфта гап мезанам, ӯ ҳам суроғ мекунанд, ҳеҷ гап нест. Ё дигар хештаворам бошад. Ака намедонам бо. Даромадам, хиёлам Радиои Озодӣ рафтеста. Барои чӣ гунаҳгор намешавӣ, мега айнаи боря додарам. Ман ссылка даромада наметонам. Барои чи як ссылка не, вай ссылкаи видео мемонам, барои ҳам даромада наметонем. Ссылкаи канал бояд монад. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Номатон англисӣ Мария боша. Хуш омадед. Дилияҷон, раҳмат барои тавсиятон. Ба худо, дилам пур аз ғам аст, худамро одам ҳис накардам истодам. Чӣ ба, апаҷон, бо чӣ кард? Ман имрӯз надромадам, вай ки качимо камтар чахчах кунам. Беру биромадам, омадам, худаш соат амиғочид. На, вай чой хӯрдем, насиб боша, авқоти обед мекунем. Салому алайкум. Ва алайкум, модар теҷа, хуш омадед, апаҷон. Созен, саломатиятон хуб аст? Суҳбати гарму ҷӯшон, Бория теҷе мега, раҳмат. 15-ум лайк, раҳмат барои лайк. Додар Бория, раҳмат, мега Казан теже. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад, ба шумо муборак бошад. Дар больницаем, бахшӣ, даромадан наметавонам. Шуморо чо карда, пае ки модар теҷе? Ман ҳам чанд рӯза группа надромадам. Ман ҳамон рӯзе ки шумо кати гап задам, бега ба голосотона гӯш кардам, дигар то ними шава хоб набурда, апай казам. Бо ними шава хестам, намоз хондам. 14-ум лайк. Ассалому алайкум ҳаматонда. Ва алайкум, Сабинкаҷон, хуш омадед, раҳмат барои лайктон. Модарҷон, сози нағзи, саломатит хубай? Казан теже мега. Созе нағзен, апаҷони модар теже, саломатит соз нағз, мега Имрон Имрон. Апай Дилия, хитонен? Бале, хитон, хидмонем. Апаҷони Дилия, хитонен, мега Сабинкаҷон, ма хидам. Модар теже, салом, созен, хубен, мега. Чӣ овозатон гирифтагӣ? Овози мо амихе, овози мо аввал амихе, не соз меша, не ис меша, не усу, амихе. Сабинка, ала мемурдам дар овозакоте, раҳмате. Бояд ҳар як нафасе кашидем, шукронаи худо кунем. Хай, чие ки Худованд дар насибмон дода, чизе ки Худованд моро амиқа карда, шукрона кардан дар кор, ношукрӣ кардан дар кор нестай. Ҳазорон бор шукр мекунем, ки Худованд чашми бино, дасти гиро, пои раво додаймона. Шукронаи Аллоҳ. Шукр, очаи Имронҷон, созен, мега апаи модар теҷе. Имрон Имрон, Худованд ҳамавақт соз бошен, апаҷони модар теҷе, шифои комил насиб кунадтона, омин. Ёқубҷон теҷе, э дӯстони беимону меҳрубонам, ассалом, иззату ассалому, ассаломи иззатишиносу ғамбарору гардонам, ассалом. Шодам аз дидоратон, аз лутфу аз гуфторатон, доимо бошен саломат, ҷонам, ҷонам, ассалом. Саломат боше, хуш омадед, додарам. Намедонам, ки чӣ хондамаш. Лола, омин. Лолаҷон, биё, мега Казантеже. Омин, омин, ҷони очаи Имронҷон, мега. 22-юм лайк мондам, апаҷон Дилияҷон, соза ки валӣ. Хушомадӣ, хоҳарҷон. Мо соз, шумо созен? Садои форам. Апа ма чӣ ба апаи ма чӣ ба зиқан? Апаи Казан, чӣ шуд ба шумо, мега садои форам. Яқубҷон теҷе, ассалому алайкум, дӯстони хубам, созен, хубен, иншаалло ҳаматон. Шукронаи Аллоҳ, ҳамамон созем. Шумо хуб ҳастен, иншаалло, саломатитон хуб? Майлаш, ман биромадам, бахшиш, дӯстонам. Майли, апае ки модар теҷе, хуш омаден. Садои форам. Апаи Дилия, отала ҳаста ё тамом шид? Оталаш чӣ буд? Оталаи сарангӣ отала накардам сар. Апаи Казан теже, созен, хубен, иншаалло, апаҷон, мега Ёқубҷон теже. Казан теже. Садои форам. Болои сӯхта намаков намехоҳам. Чӣ шуд ба шумо, апаи Казан, нагуфте ку? Ёқубҷон, ҷону дили ман барои дӯст пойандоз, ҷуз дӯст дӯст набошадам маро барҳам роз гӯям ба ту, танҳо ба ту қиссаи дил, эй дӯст, биё, ба ҳарфи ман гӯш андоз. Раҳмат, Ёқубҷон, барои суханҳои хубтон. Ёқубҷон, алҳамдулиллаҳ, ки созум, мега Имрон. Имрон, духтарма шаво гавҳора мекунам. Ин шаб биниш хун бисёр рафтае, ҳамин қадр зиқ шудам. Чува ин хел шудае? Рӯзи якшанбе духтур термин гирифтен, кани насиб баремша. Намедонам, аки Имронҷон, кӯдакҳои ма калонае, рости гап, ду кӯдак дорум, кӯдакҳома калон кардагиам нестам. Хелёро қа намефаҳмам, ягон чи хай бинии хун меган, ширинӣ бисёр хӯрдан мешавад, бо намедонам, ака. Вале мега, апаи Казанҷон, дилам сус шид, қуртоб гуфтӣ. Садои форам, аку и чӣ маъне дора? Садои форам, чира гуфтестен, чӣ маъне дора? Ёқубҷон, Аллоҳ ҳамаи шуморо дар ҳифзу амони худаш нигаҳ дорад, иншааллоҳ, дӯстони ширину гуфторам. Ки Ёқубҷон, шумо як ҷо мерам гуфтеста буден, рафтен? Фаромӯш кардам, ФМС буд, куҷо буд? Худо ҳамеша хубу беҳтарин бошед, апаҷони Казан теҷе, мега Ёқубҷон. Ёқубҷон, Худоё, имрӯз дари раҳмататро рӯи як як дӯстонат бикушо. Беҳтарин неъматҳо, беҳтарин фурсатҳо ва беҳтарин оқибатро насибашон бигардон. Амин, амин, ё Раббулоламин. Раҳмати калон. Чӣ мегӯӣ? Бачо, бачо, Шод партофтӣ? Майлиш. Басир 91, 23-юм лайки саросема. Бачама рои кунам мактаб, бо миём. Салом ҳамада, салом. Хуш омадед, апае ки Басир 91, соз ҳастен, иншаалло, ки майлаш, шумода барори кор. Ина Сабинҷони ма куҷош? Сабинҷон то нами ҷавомад, бо рафт, намедонам. Апаи Диля, грипп шиде? Не, грипп нестему. Имрон, Имрон, чанд бор шуд, ҳами хел мерава, вообще то ҳами қоқаи ҷо намегира. Хая, баренш ку, ки Мадина. Казан теже форам, додар, бахшиш, ҳозир вақташ не. Ҳеҷ ҳеҷ, ман гуфти гапҳо созам, агане мурда мурда рафтестам. Ваалейкум салом, апаҷони Басир, созе, нағзен, саломатитон соз, соз, нағз. Раҳмат, додарҷон Ёқуб, мега Валӣ. Очаи Басирҷон, сози, нағзи, ҷону, мега апай Казан теҷе, апай Дилия. Садои форам, лабай. Ман дар бағалам китоби Қуръон дорам, дар чашму рӯям нишони имон дорам. Шукрона ҳамеша кунам ба даргоҳаш Худо, ба миллати тоҷики мусулмон дорам. Раҳмат барои суханотон, Ёқубҷон. Дар гирьяи бефоида гунаҳгор мешавӣ, як савол. Дар гирьяи бефоида гунаҳгор мешавӣ, як савол. Чӣ хел бошад, гирьяи бефоида гунаҳгор мешавӣ? Чӣ хел саволае, ки дар гирьяи бефоида гунаҳгор мешавӣ? Вақте барои ошиқат ашк мерезӣ, амуда гунаҳгор мешавӣ? Ин савол барои кӣ буд? Осиятеҷе, салом бо лайкаш. Ваалайкум салом, апаҷон, сӯзен, хубе, хуш омадед. Салом ба ҳамаи ҳамватанои азиз, мега. Бефоида. Казантеҷе бефоида мега. Осия, салом, сӯзен, хубен, мега Лола. Раҳмати Алло бар шумо боду, вали бародар. Вали бародар несте, хоҳарам, ки Ёқубҷон. Алайкум салом, Осияҷон, хуш омадӣ, мега апаи Казантеҷе. Садои форам нигоҳ дорад. Аки чӣ хел буд ин саволтон? Ашки бефоида барои чӣ буд? Охи ашки бефоида ами ишқа ки фоида надорад, барои ашк мерезӣ, аммо намедонам, охи ин савол дар кӣ буд, ман ҷавоб додам. Ман савод надорам, нависта наметавонам. Чӣ ба голосовой рӯй кардане? Алайкум салом, раҳмат, мега Лола. Э тоҷики овора, ма қурбони ту гардам, қурбони туву ҳоли парешони ту гардам. Душман бинамуд хонаат вайрона ва лангор, қурбони туву хонаи вайрони ту гардам. Саломат бошед. Хуш бошед, Дилаҷон, апаи Казан мега. Дилаҷон, коме ошиқи рӯяк шидай. Шидай чӣ? Ошиқи рӯяк шидай чӣ? Ошиқи рӯякӣ, а, голосовой. Бале, голосовой меша, ку намедонед. Сабинка, чӣ ба вай айдри карокая ки нигоҳ дорӣ, Ёқубҷон гуфтестайтон. Майли, апаҷон, дар паноҳи Аллоҳ бошед, барори кор шумода. Саломат бошед, ки Имрон, Имрон. Хуш омадӣ, эҳтиёт кунед духтартона. Агар ашк аз барои Аллоҳ дар болои ҷойнамоз бошад, ҳеҷ намекунад, мега Осиятеҷе. Сабинкаҷон, нигоҳ дорӣ? Дилаҷон, голосовой мешавад эфир дароӣ карда? Ман шӯхӣ дорам, намеша, не. Дар амони Аллоҳ бошед, апаҷон, ман дар роҳ ҳастам. Расидам, иншааллоҳ медаром бо. Майли, Ёқубҷон, ина Сабинка омад. Шумо намедонам ки яктад мерен, яктад миёен, намедонам ки кофтестен ё ки чӣ кор кардестен. На Сабинка гуфтӣ, Сабинка омад, бо шумо рафтестен. Апаи Осия, машаалло, ана ин ҳақиқат. Ёқубҷон ку? Ина Ёқубҷон, ами шумо биромаден, Ёқубҷон омад. Бадахшон ТВ, салом. Ва алайкум салом, хуш омаден. Муин механда. Худои ҳамин ки ҳоли дӯстонам хуб бошад ва лабханду шодӣ ба лабонашон бошад, бароям кофист. Дар ин зуҳри зебо онҳоро ба оғӯши меҳрубонат месупорам ва беҳтарин ҳадя саломатиро барояшон орзумандам. Саломат бошед, додарам Ёқубҷон, хуш омадед. Надроен, Ёқубҷон, надроен, наброен, Ёқубҷон мега. Обод бошӣ, додарҷон, мега Осиятеҷе. Сабинҷон, мега Ёқубҷон, апаҷон, апаҷон, меган Сабинка. Садои форам раҳмат, мега. Ман рафтам, Дилияҷон, паноҳи Аллоҳ да бошед. Майли, апае ки Казан теже, худтона эҳтиёт кунед. Баъди эфир ку як зангтон бизанам, ку чӣ гап шидай ба шумо. Осиятеҷи, Ёқубҷон, саломат бошӣ, додар, барои ин қадар суханҳои зебо, мега. Апаи Осияҷон, чӣ ҳол дорен? Тарафҳои шумо гарм, хунук? Чӣ гап тарафҳои шумо да? Майлаш, хайр, Аллоҳ нигаҳбонатон бошад. Лола Ҳалимзода, хуш омадӣ, хоҳарҷон, шуморам Худо нигаҳбон бошад. Апаи Казан, Худо нигаҳбонатон. Ёқубҷон, Аллоҳ раҳматашро болои сари шумо резонад, иншааллоҳ, апаҷон Осиябону, мега. Сабинка, Осияҷон, ин суханҳоро ман менависам. И копировать мекунад. Суханҳоро Сабинка менависта, Ёқубҷон копировать мекарда. Иншалло, суҳбат мекунем, Дилҷон, насиб. Апай Казан. Ту чӣ кор кардеси? Смайлик да куҷое? Дар эфира? Накӯ. Мезанам. Чӣ мегӣ? Дилияҷон, мода шукронаи Аллоҳ, ҳозирашта ҳама хубай, не ки хунук. Бале, модам хунук. Казан теже, шуморо ҳам Худо нигаҳбон бошад. Хай, дӯстонам, мега апай Казан. Ҳар ҷо ки туи, Худо нигаҳдорат бод, як умр Худо ҳабибу ғамхорат бод. Э ҷон, дар ин ғамкада ғамнок мабош, дар шодии зиндагӣ Худо ёрат бод, мега. Раҳмат, додарҷон. Апаи Дилия, занг занед, дилбардорӣ кунед, зеро дӯст барои ҳамин рӯз аст. Бале, ки садои форам. Ман он рӯз хеле гиря кардам, хеле зиқ будам, ама апаҷоно вай кардан, ман хеле дилбардорӣ кардам, бо хеле ҳассос шидам. Сабинҷон, ту ҳам саломат бошӣ, хоҳари гула, мега. Осия теҷа. Ёқубҷон мега, ҳо, маълум аст, Сабинҷоно. Омин, Ёқубҷон, мега Сабинка. Салом алейкум, ҳама каса, созен, тинҷен? Сам теже, хуш омадед. Мо соз, шумо созен, хубен? Ёқубҷон, расиден, мега Сабинка. Дилаҷон, эфирта як сиёҳӣ гирифту боз офтобӣ шуд. Вай сиёҳӣ фақат меям инҷа. Дар танаи вай банка мондагим телефонма, банкаи шакарова. Апай Лилаҷон, эфир тамом шид, биёй қай ёрдам кун, нини коркунӣ намемона, кор бисёр. Анам хай, нини коркунӣ намемона ки, вале чанд моҳа шид ниниктон? Валиҷон, салом, апаҷон, ниник чӣ хел, мега Сабинка. Садои форам ҳо, дӯст бошад, дӯсти ҳақиқӣ бошад. Бале, апай Казан. Рост, мо дар ду ҷаҳон ғайри Худо ёр надорем, садои форам. Ту чӣ кор кардеси? Телефона пур накунӣ, ай суратгирӣ накун. Эй Аллоҳ, Худои шукр. Ҳозира замонда дӯст ёфтан қиин. Бале, апай Осияҷон. Апаи Осия, иншалло, ҳаст, аммо камёб. Сабинка, мегӯм, пеш шумо рӯй кунам, ниникаи қалғамат бута. Ҳашта лайк монда ба дигар каналом, апаҷон, хай, паноҳда бар Худо. Паноҳтон бар Худо. Майлаш, додарҷон, простой человек. Шумоам дар паноҳи Худо бошед, Худо нигаҳбонатон бош. Барори кор шумода. Апай Дилияҷон, 2 моҳа шуд. Ҳа. Қиинай кӯдаки майда, вале ман ростӣ кӯдакон ва хуштоманам калон кардагия хелқа. Дар пеши кӯдак шита вай накардам. Гора наҷумондам. Раҳмат, апаҷон, саломат бошед. Додар ҳаст, дӯст кам кам, ками кам. Дилияҷон, автор надора ибайд? Намедонам, ёра, ай Плеймаркет гирифтам, ай чи, Гугл Хром гирифтам. Динам сураҳои ояти Қуръон гирифта будам, ростӣ, ай Плеймаркет. Гуфтам, ки ака, ё автор надора, мисол, барои гӯш кардан дар эфир монду. Мехоҳам, ки фақат ами ояти Қуръон вақти бекорим дар гӯш карда бестум ё ягон вақти кор дорум, гӯш карда гардум. Не ки дар ҳамаи эфирам мондум, ки мисол вай шава, на ки автор қапид полный. Дӯст агар гирифтем, бисёр меҳр набандед, зеро ӯро аз ше чи аз ше мегиранд. Шумо напурс, духтама очам калон кард, ба худо, ами қалкин, апаи Дилияҷон, вале ами хелай. Хай, агар ки кор накунӣ, дар дари хона шинӣ, гудака нигоҳ карда метавонӣ, на ки кору гудака нигоҳ кунӣ, кору борут мона, иам вайш намеша. Э дӯстони биимону меҳрубонам, ассалом! Иззатшиносу ғамбарору қадрдонам, ассалом! Ассалом! Шодам аз дидоратон, аз лутфу аз гуфторатон. Доимо бошед саломат, ҷони ҷонам, ассалом! Саломат бошед, Сабинкаҷон. Валиҷон, роӣ накун, ки ниника нағз мебинам, мегиря, бад мебинам, мегӯяд Сабинка. Дилияҷон, соатҳо қариб шудан. Ай куҷо, апаи Осияҷон? Нав 1039 саат дорум. Барои саатҳо мегӯянд, ки плейлист мон кун. Ман плейлист мемонам, саат вообще наметавам. Набошам, сета телефонаи хонада. Апаи Дилия, шумо Қуръон мехонед? Намехонам, Қуръон намехонам. Дигар китоб ҳаста, Қоидаи Бағдодӣ, ҳамура мехонам. Ҳамаи вай Плеймаркет скачать кардагим, аммо ай рӯи ҳамун мехонам. Қуръон надорум, рости гапа бугум, ки Қуръон надорум. И гирифтанием намедонам, ки ҳамин шавҳарама бисёр вай зора кардам, ки мада бигӣ гуфта. Ростӣ, мо намедонем, ки чӣ хел даст ба даст роҳӣ мекунанд, ба электронный почта роҳӣ мекунанд ё мехарӣ. Насиб, як документҳомон туғрӣ шавад, тарафҳои ҳамн Садовод равем, мехарем, иншаалло. Сабинкаҷон, раҳмат барои суханҳои хуб, доимо сарбаланд бошӣ, мега апаи Осия. Ба саг нон додаму саг моилам шуд, нигаҳбони тамоми манзилам шуд. Бубин фарқияту инсони ҳайвон, ба одам хубӣ кардам, қотилам шуд. Беҳтарин. Компютер ҳаст хонатонда, через VPN-мон соатҳо нағз меоянд. Намедонам, мо надорем компютер, ростӣ. Апае ки Осияҷон, ки овораи нӯҳум километр, ҳаму гуфта, ки 5000-уш қариб 2500 соат мешида, ки шавҳарма гуфтум, розӣ нашид, ки мақсад ту чи ай чӣ каме ки ада мекунӣ барои саат гуфта, намонда кун. Осияҷон, сарбаланд бошед, мега Сабинка. Валӣ мега, отаи нодидааш гирифт, пеши ошнош бурд, кӯдак касал шид, талхакаф шидем, дуо хонед, худо ба шукр, соз шид. Апаи Дилаҷон, ҳозир иншаалло соз мешавад. Вале гудаки майда чашм расакай дарав, ё дегдонаш мегира, ё вайш меша. Валиҷон, Аллоҳ нигаҳбон боша, ниника. Омин, Сабинка. Осиятеҷе, не, худат пур карда метавонӣ бепул. Ман худам пур кардам соатома. Ки апаи Осияҷон, аку ҳози ҳадаан нестем. Ки апаи Осияҷон, ози саросима нестум аку барои соатҳо. Баъд ҳамин апаи Шаҳло гуфта, ки ҳаракат кунед, духтаро, гуфта, ба моҳои вая январа дига Ютуб эфир соат наметия. Бо Ютуб ваяша қонунҳои нав бировардай, бировардай, чӣ кор кардай, апаи Шаҳлоам хе гуфтанд. Барои ҳамо саросима шидастем, ки хай, то соли нав ақаллан соатҳомон 2000 то 2500 рава ку, чӣ гап мешавад. Осиятиҷи, Сабинкаҷон мега, апаҷон, ба канали ман влог обуна шавед. Наи меҳмони нав будай, ман ключ дода наметавонам ай телефон. Як комментариямон ки влог дар видеомай дар вая мешамтон. Ассалому алайкум, рӯзи саид ҷумъа муборак бошад. Модари Сумайя, хуш омаден, апаҷон, созен, хубен, саломатитон хубай? Ҳози видео монда будед, чанд рӯз пеш буд, надидам, амура мебинем гуфта будам. Муборак боша, бачадор шиден. Ниники навам созай, хубай? Осиятеҷе, плейлист мемонам, ман ба плейлист соат ҷамъ кардам. Ки апаи Осияҷон, ҳамихе мегӯянд, нашид охир, ростӣ гап, плейлист мемонам, наметия соат. Одамое ки нав омаден, вай монен ку, я лайк моне. Ассалому алайкум. Ва алайкум, Меҳри модар, хуш омадед, созен, саломатитон хубай? Модари Сумайя, шукр, созем мо, раҳмат, шумо созем, хубе? Раҳмат, раҳмати калон, моям созем, модари Сумайя. Бери хунук хона гаштем, хонада свет мурдай, чӣ кор када, пилто мурдай. Салом ба ҳама. Лола, хуш омадед. Ки апаи Лола, созен, хубен? 25-ум лайк, раҳмат барои лайктон. Дилаҷон, мара ба мон ба як телефонта, ман шуморо монам, бин чӣ қадар соат метиҳад. Ку ина мишав вай, апаи Осия, вай надоре, а шумо чӣ ном дорам, Инстаграм надоре ку, нависе. Иншаалло, ман шав шуморо мемонам. Ки соатҳо ма пешай мондан вай мебинам. Ростӣ, эфир вай якҷоя кардестам, ҳар рӯз кардестам, намедонам, соатҳо мои чанд шидага. Эфирҳои ма дери дер, вақти вақташ эфир мекунам, 3 рӯзда, 4 рӯзда баъд соат метиҳа, хеле даравона метиҳа соат. Муборак шавад, модари Сумайя, мега Валӣ. Модари Сумайяҷон, созен, тинҷен, муборакӣ, меҳмони нав, мега Осиятиҷи. Меҳрӣ, шукр, созем, хоҳарҷон, шумо созен, хубен, мега модари Сумайя. Модари Сумайя, Валӣ апаҷон, раҳмат, мега. Модари Сумайя Валӣ хоҳармон мешавад, ба фикр май ҳама монда майдай. Меҳри модар, салом, раҳмат, мега Осиятиҷи. Худованд доимо соз бошед, модари Сумайя, шукронаи Аллоҳ, соз ман, мега меҳри модар. Кӣ таваллуд кардай? Лола, ки инаи модари Сумайя бачадор шидак, ба фикрам. Вай видеоша дуромада бинем. Меҳри модар, созакен, мега Осия. Лолаҷон, салом, созен, мега. Ҷиянҷон, салом, мега апаи Лола. Меҳрӣ, раҳмат, хоҳарҷон, мега. Апаи Лола, соатҳои шумо чанд шид? Қариб омадед? Вале шукронаи Аллоҳ, апаҷон, мега меҳри модар. Осиятеҷа, раҳмат, шукронаи Аллоҳ, хубам. Марам табрик куне, шу кунам, бача мекунам. Сабинка мега. Саломат бошед доимо, модари Сумайя, апаҷон. Саид Кулов, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадӣ, Саид Кулов. Бу алайкум салом. Соз ҳастен, иншаалло ки. Лола Осия, соз, шумо чӣ хел, мега. Сабинкаҷон мега, механда апай Осия. Сабинка, созен, хубен, иншаалло, мега. Апай Диляҷон, ФМС нарафтӣ? Ман рафтум, документ кардум. Ки Валиҷон, айрӯи чӣ документ кардӣ ФМС? Хазанатон туғри кардеста ё айрӯи кӯдактон? Имрӯз шавҳарам рафтагия, иншаалло, патент месупора, насиб, гражданӣ мекунам гуфт, бо отказ кард, ки намекунам, ман патент гирам, тамом. Ва алайкум салом, холаҷон, мега меҳри модар. Меҳри модар, созӣ, мега Сабинка. Иншаалло, ҳамагӣ хуб ҳастем, мега Саид Кулоб. Осиятеҷи, раҳмат, хубам, очаи Лолаҷон, мега. Шукронаи Аллоҳ, соз ман, Сабинка, меҳри модар, мега. Осиятеҷе, салом, додари Саидам, куҷоҳо даен шумо, мега Осиятеҷе. Саид Кулоб мега, ман гражданием, кира гражданӣ бигирам ранги худам? Не, ман регистрация кардам, манам регистрация мекунам ҳар 3 моҳа. Ки вале як бор вай кунен, касе ҳамин кӯдакша дар Москва таваллуд кардагиай, мегӯянд, ки баъди ами вай, баъди соли нав, яъне 2021-да метавонад, ки кӯдакша вай кунад, кӯдакша материнскаи ами российский мегиранд, амхел метавонад, ки айрӯи кӯдакаш гражданӣ гира. Ҳамин хел қонун гап задан, шавҳари ман гӯш кард, ки ҳамхеле қонун бировардестанд, бировардиянд, ки касе ҳаминҷада таваллуд мекунад, гражданин неста, метавонад айрӯи кӯдакаш гражданӣ гирад. Соз бошӣ, Меҳрӣ, мега Сабинка. Апай Осия, алайкум салом, созен, хубен, апаҷон, мега Саид Кулоб. Тж Уз ТВ, салом, 29-юм лай, ҷумъа муборак, апаҳо, хоҳаро. Хуш омадед, Тж Уз ТВ, хуш омадед, ба шумоам муборак бошад рӯзи саиди ҷумъа. Вале мега, салом, акаи Саид, ҳамшаҳрӣ будем, мега. Осиятеҷе, раҳмат, додарҷон, шукронаи Аллоҳ, нағзам, мега. Ман таваллуд кардам, надоданум ку гражданин. Эҳ, охир зани ман. Ман таваллуд кардам, мега. Намедонам, аки баъди ами вай ҳамхеле мешида, ки Саид баъди соли нав касе таваллуд мекарда, баъди ами соли нав қонун бировардиям, ки ҳамхел мешида. Саид, таваллуд кун, охи метан. Сабинка механда. Вале апа, алайкум салом. Ҳо, ҳамшаҳрие, мега. Саид додар, ку як шуморам пурсам. Канал монетизатсияша кушодам, не ки пул кор мекуна, Ютуб мегираш, аз чӣ ҳисоб бошад? Ки апаи Осия, апае ки дар Шаҳлода як бор гӯем ку, вай Ютуб вай хча мегира. Мисол, ами чанд канали шумо пул кор мекуна, ду тақсимае бугум да кати Ютуб, ами Ютуб нимша мегира, нимша шумо. Раҳмат, Сабинка, мега, меҳри модар. Эфир накунен, карантине, эфир накунен, карантине, мега. Теҷе уз тв. Ака, дар хона мешинем, эфир мекунем, дига ҳеҷ ҷо рафта наметонем. Ами кӯдакоам, ҳами як бача дорам қалгандае, ки ӯам ҷавоб мешавад 26-умда, намедонам то кай боша вай хонада. Осия апа, куҷо мегираш, мега. Гуфтам, апаи Шаҳлоҷона. Творческий студия, творческая бугӯи, апаҷон, ӯ 28 рӯзаша нишон метаҳад, мега. Саидгул апаҷон, апаҷон, начо китоби Қуръон ман ай Россия гирифтам, Қуръони электрония, 2700 рубл буд, ҳамаи масҷидода ҳаст. Анамо вай ба ручка ҳая, ҳама хеле мегӯен, чӣ хеле хе хонданаш созай, ҳамхеле вая. Бачаи қайсингли ма гирифт, электрони почта кати овардан, ӯ гирифтиш, бурд Тоҷикистон, бурд. Акаи Саид, ай куҷои Кӯлобҷон мешен? Ман ай Кӯлобҷон, кӯчаи Кӯйбеш, мега Валӣ. Сабинка, биё, ту таваллуд кун, ма гражданӣ мегирам. Апаҷон, насчёт ира хондем. Субҳаналло, садои фура, мега. Вале апаҷон, 10, мега, механда, 10. 1 доллару 36 цент, 3 доллару 57 цент кор кард, полный гуруфт, нав 1 доллару 65 цент кор кард. Ҳар рӯз қалавуриш мекунам, ки Ютуб нагираш. Кор кардагиша снимать карда гирифтан гира, апаи Осия, нагираш охе. Тамом шуд, буд шуд, ай шумо ай ҳама чӣ хат патош омад, тамом шуд, апаи Осия. Апаҷон, ӯро ай хром дуроя, бояд нагирад Ютуб. Ҳа, ай куҷо мурда бошам свет? Ё тоба, нахост свет ай телевизор бумбра. Вай свет ай уҷо мурдаги, ози мерам. Мего, чӣ, биё, ки свет ай телевизор мурда, свет ҳама ҷо мурдаги. Телевизор свет куш. Мега, биё, чавай свет ай телевизор мурда, мега. Ман аҷа плита монда будум, плитаам мурдагиа. Ина 2 моҳ мешавад, 27-да наке мегираш. Барои кодуш бия, мегум, агар не нобутуш чанд кор куна кардан гира. Ва апаҷон, биёин шаурма бихӯрем. Ма садои фурам, шумо шаурма кардестена? Оилавӣ дар Россия. Салом, хоҳарҷон. Ва алайкум салом, апаҷон, хуш омадед. Созен, хубен? Хуш омаден, апае ки оилавӣ дар Россия. Ман вақти худам вай эфир мекунам, вай бачаи қайсингилам вақте эфир мекунам, ман худам дарак намеомям, ва лайк мемонану комментария менависанд, ба мебинамшон. Созен, хоҳарҷон, мегӯяд, хуш бошед, админка. Саломат бошед. Осиё апаҷон, намедонам, чӣ ба мегирад, мегирифта бошаш. Шумо чӣ хел, хоҳарҷон? Шукронаи Алло, мо созем. Шумо хубен? Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Бачаи қайсингилат кия? Шодибек? Бале, Шодибек. Пешим бачаҳои қайсингилам буданд, ӯ дигар ҷо рафт пеши ман. Канали ӯ дар дасти ман, канали ман дар дасти ӯай. Канал ман надиза гуфта, каналша гирифтагиам. Саид додар, агар аз творческий гираш дар Гугл Хром ҳаст, не ки Гугл даромада дам нол ҳамаш. Э, ростӣ, ягон чира намедонам, ҳамин канала кушодаемона, ки ҳеҷ чира намедонам озирашта. Нашод хат рӯй кардану адресу ҳамаша. Соатома ҷамъ кунам, ки хай ягон блогери пешрафтада вай мекунем. Муроҷиат мекунем. Ҳо, хо, данер кабоб. Тандир кабоб ё данер кабоб. Ҳама каса меҳмон шавем, мега ки апаи оилавӣ, вай ссылка монда, касе набошад, дуроен меҳмон шавем. Нав канал кушодагианд. Саид Кулоб мега, ҳо, бояд боша, апаи Осия. Королеваи Ютуб, срочно салом, срочно ба шумоам салом. Хуш омаден. 30-ум лайк. Дидум лайктона, 29-та буд, 30-умша шумо мондем. Королеваи Ютуб. Королеваи Ютуб. Аҳа, қаномад қина шоира. Ва Сабинка сирх шида омад ку, мега Саид Кулоб. Сабинка мега, Саид, маззаи ту неста. Осия теҷе оли кодаш наёмай, мега, 20 доллар шава код меяд, не ки ҷамъ карда нашудестай. Ҷамъ кардагиша худаш хӯрдестай, бугӯ Ютуб. Ҳама каса як хизмат кунен. Ами ссылка да будроен, да комментария лайк монен, мега шоира, мега. Ова шоираю мега. Срочно до видания. До свидания. Срочно до свидания, мега Саид Кулоб. Оли миём, апаҷон. Майли ки, Саид додарҷон. Хонат бисӯза, свет кишия, свет несая. Ами шоира меям, ман мегум, ози лайк коммент монен, мега. Ами шоира меям, ман мегум, ози лайку коммент монен, мега. Э, будроен, ба худо, бахил нашен, савоб мегирен дар рӯзи саиди ҷумъа. Хай, дар комментария лайк монен. Ки шоира ма да я ҳамин ссылка мон, ма вай кунам, шумо да лайк монам, дига ваем кати. Шоира бо конкурсе чӣ балои лайк ҷамъ дорӣ, вале мега. Ҳо, гирифтестаеш, апаи Шаҳлоҷон, мега, плейлистмон хита мондан, чанд кас мега. Мега, намон, аз ҳамун ҳисоб Ютуб мегираш. Шаҳлоҷон мега, плейлистмон хита мондам, чанд кас мега, намон, аз ҳамун ҳисоб Ютуб мегираш. Салом, Тилло додо, алайкум салом, хуш келибсиз. 31-ум лайк, спасибо за лайк. Гап нест, баъди эфир мемонам та, ман чорта аккаунт дорум, бумон, ман чорта лайк худам бумонам та ки шоира. Свет неста, ба чӣ мекунем топпоп? Свет телевизор мурдагия. Свети телевизор мурдагӣ неста, свет айрешаш неста. Ту чӣ намефаҳмӣ? Ой, амҷи чӣ мегӯянд? Мегӯяд ки Телевизор мурдае. Свет Свет телевизор мурдае. Свет. 39-ум лайк шоира мега монду, мега апай Осия. Свет ай телевизор мурда, пиша пиш бихӯра охир. Неста, ох, свет неста. Охи, вай телевизор гирон буд, худаш мурда, свет мурда, ӯам мурда. Охи, буравай вай кун дар гирон. Света. Эҳе, оли бо ма медем ки апаи Осия хостгоримон меравад. На к на к духтар. Салом, Юсуф бое, ва алайкум салом. Срочно будроен ҳамакаса, дар комментария лайк монен мардум. Садои форам чашмаша вай када, пистолет монда. Эҳа, оли бо Ирахонум салом. Рустам Абдуллаев, ва алайкум салом. Созем, хубен, саломатитон хубай? Осияҷон, и спасибо ҷону, мега, и спасибо. Шуморо нарафтем. Спасибо. Саид додар не, вай ки Саид додарам свети мо бия ба мераем, хе меоя, мега свет нестай. Оча, ай телевизормон мурдай набоша, ҳам ҷода свет нестай. Садои форам срочно будро, дар комментариям лайк мон, мега шоира. Не, апа, оли арӯса биёвум. Дилҷон, бо омадам, хуш омаден, апаҷон, саломат боши, шоирабону. Ай, чӣ кор кардам? Апаи казан, хуш омадӣ, мега Саид Кулов. Ҳама ҷо мурдак. Имрӯз авқоткунӣ халос, свет мурд. Акай Саидро лайк мон дар комментариям, савоб мегирӣ, мега шоира. Обод бошӣ, мега королеваи Ютуб. Шоира, чанд сум медиҳӣ? Вай худ призиш худаш 500 рубл боша, ҳама да 10 рубли битиҳад, дига мо лайкмоно да 10 рубли битиҳад, худаш сум намемонад. Чира метаҳад? Саид додар, ман ба телам хой мерам, асақолӣ ду таъриф мекунам, духтардор мега, биен барен ша. Ба телефонаш осақолӣ мерафта апае ки Осия. Сум надору, мега Ютуб королеваи Ютуб шоира. Дилаҷон, саломат бошӣ. Авқото чӣ кор мекунӣ? Биё, қуртоби тоҷикӣ мехӯрем. О, апае казан, одамо саҳар кативая ширчоя ягон чӣ мегӯянд, ширбиринҷам хеле хӯранд. Ман хеле чиё нағз намебинам, фақат на салонӣ дар пешам шикамомана сер кардем. Ози обед хай, пас обед бо авқот мехӯрем. Ёрдам суронда. Апай казан, ман меом қуртоб. Ки апай казан, шумо тайёр кардан гирен, ман халтаи чакам аз сари киф мекунам, мерам. Ман манут хӯрум саҳар кардӣ. Манут, манту ё манут? Манутш чия ки, шоира? Ман манту хӯрдам саҳар кардӣ, шикамам мекафад. Май беро омадам, гӯшти картошка задам, кати духтарам хӯрдум. Саатҳои ина 10 будакда, саат ина қариб 12 шидаиста, свет мурд. Айни авқоткунӣ шуда. Айни авқоткунӣ шида, свет неста, дар куҷо мекунем? Дар берун? Дар берун мекунем, ов неста дар берун. Осияҷон, биё ба худо, мега апай Казан. Шоира механда, иштиҳои ту, мега. Казан теҷе, оҳо, и Саид додар бо зангирай, зан гирифтагӣ, куҷора гирифтан, ки бо шумо мегиред? Мегӯянд, ки вай гирифтагиҳо пушаймон, нодидаҳо дар армон, ака Саид Кулоб ҳамихе мекунада. Ҳама каса дуроен, дар комментари ман лайк монен, мега шоира, савоб мегирӣ. Ман ранги Шаҳлои Гулхоҷа 10 бор вая гапҳои шоираро такрор кардаистам. Казан апа, амура гӯ, не, зангир нестам, ба очама келин меёрам. Чӣ ба гиря дорӣ, Саид додар, мега апай Казан, фикр дора. Саид мега, апай Шаҳло, гуфтед, ки номерои апара ай куҷо гирам? Ки Муин ТВ, хоҳарҷон, чи апая мешен, хоҳар мешен, чӣ дуроен? Ютуб дуроен, Шаҳлои Наҷмиддин журналист нависен, мебуроя каналаш. Бо як канали дигаш, ман блогер, ба ҳарфҳои калон тоҷикӣ кати нависен, мебуроя. Барои ҳамин Ютуб, барои ҳамин вай ҳамаи чиша ба забони тоҷикӣ гуфти гапҳо фаҳмондагиай. Ҳамун комментариҳошда вай монен, ягон чӣ нависен, ягон вай кунен, шумода ответ метаҳанд. Саид Кулоб додарам, бахти сафедтон тия, мега, омин, омин. Чӣ ба зиқи додар, мега Осия теҷе. Карол ТВ, Муин хоҳар, аз куҷо мешен, хоҳар, мега Казан теҷе. Ассалому алайкум бо кулли мусалмонони ғариб дураи ватан. Диляҷон, хубен? Ваалайкум салом, апаҷон, созен, хубен, саломатитон хуба? Ин ҳаминҷа светмон мурда, шиштем ҳаминҷа. Чӣ ҳолак дорӣ, чӣ кор кардаисти, апаҷон, ҳа? Света гирон мо. Зангиро қабристон рафтан, мо мерем оҳиста оҳиста, мега Сарафо. Крайни ки майдума об дорам. Инстаграм Шаҳлои Гулхоҷа занен, Радиои Озодида пурсен, Шаҳлои Наҷмиддин, баъд дар пушти утоқ тамошош мекунӣ. Садои фора, мега, чи апаи Казан сурх шидан. Муин ТВ мега, ай Қурғонтепа. Зани хуб хубай, и хел наген, дили додарма зиғ накунен. Хуш, беҳтарин мард ҳамун мард аст, ки зан дорад, мега апаи Осия теҷе. Э, нарен қабристон, ҳайф мешен, замини сиёҳ аз ҳеҷ кас сер намеша, мега Шафоат. Ёди Худо, қайсингили май, дӯстони азиз. Апаи Осия, зимистон шид охи, мега. Ина бо гапҳои шоираро бо такрор мекунам. Дӯстони азиз, дроен срочно комментарияи шоира дар лайк монед, ки сума бубура. Илтимос, бикшен ҳамин мавзӯъро. Рӯзои хуб дар пеш аз ҷонои модар, мега Шафоат. Ёди Худо, чӣ кор кардӣ, апа? И обед чӣ кардӣ? И обед ман авқоткунӣ халос, свет нест. Хуб, дилҷон, ҳоло аз уборка омадам. Ман берунора уборка кардам, рафтам пеши мурғом, рафтам пеши барачаҳом, рафтам, барачаҳо берун мебироянд, дуровардан наметавонам, мефорашон, ки беруда бигарданд. Баъд ҳамашона тоза кардам, об мондамуш, хестам, омадам хона. Хона омадам, ами гуфтум, вай, кати духтарам чой бихӯрам. Омадам, ки вай, чой тайёр кардам, намҷа нав шита будам, свет мурдай. То соати 12 хай свет биёя, балош мекунам. Шафоат апай, хоҳари созаки нағзаки, мега апай Казан теҷе. Саид Куло мега: «Э, агар то пагара биган, дили ма зиғ намешавад. Зангир аспгир девонаанд, меган». Обод боше. Обед ош кардестам, обед ош кардестем. Ман имрӯз додарто набуд, ош накардам. Гуфтам, бега миян ҳама каса, ба сари як дастур хонда шинем, ба ош хӯрем, гуфтам. Ош накардам, бояд ош мекардам, накардам. Сағираҳода шир битешона, сағираҳода шир битешона. Куҷо шир метем, бега? Бузомона укол кардем, 2 рӯз ширшам хӯрдан мумкин нест. Куҷо шир метӣ? Дар ҳами айни обед шира дар куҷо пазам? Касе зан надорад, дар осмон мегардад. Рост, апай Казан, яхе марди хуб, яке зани хуб ҳар касам муяссар намегардад, мега апай Осия. Барача, о барача, калаҳакат кадуча. Ҳо, Саид, ки додарҷон дар ҳами зимистона барамон бача карда, дута. Рӯзи 15-ум буд, кай буд? Берушон бировардагӣ набудам. Ҳам хе сафедаки хушрӯванд, ҳам хе беру лояе, ки ҳамин дара кушодам, ада беру давидестам, ки беруда бозӣ мекунем, гуфта. Ман марди хубум, зани хуб меёбам, баъд ҳардумон хубтар мешавем. Ҳо, зани хуба интихоб кунен, ака, чӣ хел мегӯянд? Ба марди хуб зани ва ганда мерасад, ба зани хуб шавҳари ганда. Мехоҳ, ака, ҳаракат кунед, ки занои хуб биёвед. Саид додар, ана гап куҷо? Зангиру аспгир ранги саги девонае не, ки гирифтӣ, баъд роҳат ша дидӣ, бо мега: «Кошки барвақт мегирифтам». Ёқубҷон, ина бо омадам. Ассалому алайкум, дӯстони ширингуфтора, мега ки Ёқубҷон. Хушомаден. Садои форам чӣ гуфтӣ, мега Казантеже. Овози хираи ту овози хомӯшак бар ин мисраи охираш. Овози хираи ту овози хомӯшак бар ин мисраи охираш. Ин чӣ маъне дорад, ки садои форам хандидестем? Бале, дилҷон. И Сабинча куҷо шуд, апаҷон? Намедонам, биромадан, ҳаминҷа буданд. Кати шоира биромадан, шоирам ҳаминҷа буд. Карол ТВ, ссылка мондаед, омада дастгирӣ кунед. Ссылкаҳои болота удалить, Карол. Апай Казан, ман 2 сол шид, очаву отама гуфтестам, занум бите, надодестанд ма охӣ. Ай пешам як каси дига ҳай роҳа накушодестай. Ай пештон бо акай, хоҳара, апай дорен да, мумкин акатон боша. Хай, ӯ зан гиранд охӣ, ба шумо чи саросема мешед? Ё Аллоҳ, дӯстум. Барача хон, барачаро хонди охӣ? Барача куҷо буд охӣ? Овози хираи ту овози хомӯшак бари мисраи охираш ҳамин буд. Тамом, бо чия, ки садои форам? Ёқубҷон, як табассум метавонад ба дӯстӣ оғоз бахшад, як сухан метавонад душманро дӯст гардонад, як нигоҳ метавонад меҳрро бунёд кунад, як инсон метавонад тамоми зиндагиятро тағйир диҳад. Ин кӣ бошад? Зан аст, ба фикрам. Саид, ранги худам будӣ, ба худо, мега садои форам. Ҳо, Саид додар, нияти нек ними давлат. Иншаалло, зани хуб насибтон мегарда, мега апай Осия. Садои форам, ҳози деволо мондагӣ, ҳози деволо мондагӣ ҳай. Апай Осия, вале мега: «Апай Осияҷон, келин кофтестам барои додари ятима. 100 хона аз қулӣ рафтаи, хоҳарам суми Дунё ма расход кардан мераванд, ташкилира мехӯранд, мегӯянд нашид. Ҳозирам хеле ай ку духтарёвӣ қиинай, ба худо, мери чанд ҷо мерай, ба метиҳанд. Казан теҷе мегӯяд: Саид додар дер ояду шер ояд. Да попушиҳои очат кати отат як кило савзӣ мон, занат метаҳанд. Саид Кулоб. Ой, савзӣ ай мода рафтагиай, ба фикрам, су мемонанд. Хоҳару апа бошен осон, аку додар дорум, ай зан аллергия дора. Ака дорум, ай зан аллергия дорам. Чӣ кор кардасти ту? Чӣ? Просто шишу. Ҳозир ку телефон кунам, шаб бо хобкунӣ рафт, Сабинҷон мега. Салом, Беҳрӯз, ваалайкум салом, хуш омадед. Саид айзан аллергия? Садои фора мега: Саид айзан аллергия? Ёқубҷон, машаалло, беҳтарин суханҳо, мега. Карол як кило чӣ, як қобча савзӣ рехтум, омадан ошш кардан, гуфтан ош бихӯр. Садои фора мега: ба худо, чӣ бай хелӣ? Садои фора мераванд, мега, ҳаҳа, мега карол, мераванд, гӯшбирёна мезананд, меган нашид бо дигараш. Ҳама каса созен, шукронаи Аллоҳ. Беҳрӯз хулиган, мо соз, шумо созен, хуш омадед. Вале акаи марам ҳами хелай суми ду қалинга расход карда, ҳеҷ ҷое не ки зан бигирад. Вале мега, ҳамаш мешавад, иншалло, камтар вақт дар кор. Озир ами хел шидай, насибаш ҳаст, не ки банда зиқр мекунад. Як дуо хонед, додаратон бачаи ёш бисёр тоқа мекардан, тоқат мекардан, мега. Садои форам нигоҳ дора. Ҳо, Саид форам. Ёқубҷон мега: худоё, зинда бошад номи модар, чӯ об покиза бошад номи модар, ҳамеша номи некаш бар забон аст, ҳамаи поянда бошад меҳри модар, мега. Саломат бошед, ки Ёқубҷон. Беҳрӯз мега: раҳмат, соз, худо соз бошед. Сабинка омад, сарбаланду сарфароз бошед ҳамеша, апаҷон. Казан теҷе мега: як бачаи қайсингулам ҳам хел шид, бача беҳтарин буд, ба дуо хондан корш як минута шид. Садои форам: э бача сабзи ай мода рафт, об брез пур кун алчоша, тамом, як хунук мехӯра, мефаҳмам маънои гапа. Садои фора мега: дар ҳами кухнича нон пухта, сухарӣ хӯрдестам. Беҳтарин апайки казан май ҷугорӣ айку ам хеле подкор мекунам, гуфтум, свет нест, қоқш кардем. Сабинка мега: омаде, Ёқубҷон. Раҳмат, додар, барои шери модар, мега апаи Осиятеҷе. Як қобча турб меша? Садои фарам: шумо ҳам ҳамихелӣ накардем бад, мега апаи Казантеҷе. Садои фурам ози ба фикру майдаи бад неста, апаи Казан, нав 16 ё 15. Ман бирам ягон видео кунам. Саид Клобо, кида видео мекунӣ? Ягон обращение дорӣ, чӣ? Саид ба мега кору турбай. Садои фора мега: Саид ба мега кору турбай. Саид Куло мега: отам мега, 20 000 подписчик карда занат метам. 20 000 подписчик кардӣ, занат метам, мега. Ҳо, омадӣ, омадам, Сабинҷон, чӣ ҳол дорӣ, мега Ёқубҷон. Ман карда будам, ле гуфтанд, ки дар ҷод бишин. Дар ҷод бишин. Дар ҷод бишин. Як видеообращение кунам, чанд қай нест, мега. Ки ҳамин ютуба мефаҳмад, як чиза пурсум ку, нависем ку, ҳаминҷа саволтона ҷавоб дода тонем, мегемтон. Оҳо, Диляҷон, пеш ай деги калон дегча ҷӯш мия ку. Ёқубҷон теҷе, маро модар калон кардааст, Худо додааст, ки ҷонамро падар дасташ ба сар биниҳод, бидод то нангу орамро, ки ҳарду хуб калон кардам, барои худ нишон кардам, шабу рӯз Худо гуфтан, дуо гуфтан, чӣ ки ҷонамро. Беҳтарин ки Ёқубҷон. Апаҷони Осия, Амида бишавед. Ссылка монда, мега, апаи апаҷони Осия, Амида бишавед. Саид додар, то 20 мешавед, дер мешавад, биё канали ягон каса ба номут кунем, мега. Садои форам сурх шудеста. Бори дигар салом, ва алайкум салом, апаи Басир, хуш омадем. Созен, хубен, иншаалло, шукронаи Аллоҳ, ҳама созай ба фикрам. Апаи Осия, 16 000 дига дар кор, мега Саид Кулоб. Апаи Диля, таваллудум 2001. Ози майдаен охи ози. Майда. Ҳои 2095-о, 96-о зан нагирифтиян, куҷо саросема мешем. Апаи Дилия, таваллудум ира хондем. Сабинкаҷон, ман барвақт будам инода, мега. Апаи Казан, апаи Осия, Сабинкаҷон, мега апаи Басир 91. Ҳаматон созен? Апаҷони Басир, хуш омадӣ, иншаалло, мега. Очаи Басирҷон, бори дигар хуш омадӣ, мега апаи Казан. Всё, дил кунем ай. Метавонӣ? Апаи Осия механдам, бори дигар алейкум салом, мега. Басир апаҷон, салом, созем, иншаалло, мега Сабинка. Саид додар, садои форам, Ёқубҷон, ҳамада салом, мега. Басир 91, салом, созен, тинҷен, шукр, мо соз. Дилияҷон, дидӣ, мега, ба зана шидам, не ки гапш намегзара. Апаҷон, созен, апаи Басир, мега садои форам. Ман пир шидам охи, мега ки Саид Кулоб, садои форам гирья дора. Форам, чӣ ба каналҳои мо намеёй, мега. Ина. Очаи Басирҷон, раҳмат, мега апаи Казан. Ай авто Ина чичо. Ай авто биромад, мега. Куҷода ҳами авто, мега, ин авто биромад? Бо адаб бош, ки таклифи ҷавонон адаб аст, фарқ байни одаму ҳайвон адаб аст. Роҳати рӯи занон зинати мардон адаб аст. Ояд ояд ҳама ҷо, ояд ояд ҳама ҷо маънои Қуръон адаб аст. Куҷода ҳами авто, мегӯен, авто биромад? Сабинкаҷон, як канали марам хабар гир, мега апаи Осиятиҷи. Ку ширақ-пирақ накун. Апаи Басир, мега садои фурам. Апаи Осияҷон, суми бедарди миён расход мекунанд, иш кадаш пас, уш баланд, уш безед. Ҳамакаса хуш омадем, мега апаи Басир. Мода ҳами қаяк барфшапак шид, бо бас кард. Ҳа, мода ҳози офтобай, беру хунуке нестай. Имрӯз бо хеле ҳаво хушрӯ шудааст. Админ Офтоб клуб да. Админ Офтоб клуб да, мега. Ҳа? Биё, ҳашт кун. Ҳашт? Вале бародар, духтаро дар назар дорем? Духтароро дар назар Ҳашт дорем. мекунам. Биё. Биё бикун. Ҳа, Осияҷон, ссылка моне, мега Сабинка. Аллоҳи мутаол ҳамаи шуморо дар ҳифзу амони худаш нигаҳ дорад, иншаалло. Чичон, биё, 10 кун, 10. Ту чӣ қабағо метӣ одама? 10. Як. Нол. Ма 10 сола шудам. Чӣ 10 сола шудӣ? Кажется. Чанд солаи ту? Сола. 16. 16 половина. Да. Гулрӯ Кенҷай ва рӯзи ҷумъа ба ҳаматон муборак бошад, дӯстони азиз, қадрдонам. Апаи Гулрӯҷон, хуш омадед. Созем, хубай, саломатиятон хубай? Вале апаҷон, бигирам ида бишав, мега ссылка мондай. Пагоҳ зодрӯз дорам, ҳамакаса марҳамат, мерем, насиб боша. Апае ки Басир 91 сайт Кӯлоб, ай куҷои Кӯлоб мегӯен шумо? Апаи Басир, ош бенамак ҳаст? Ош бенамак аст? Як дар бар рӯям баставу сад дар кушода шуд, як дӯст зи даст додаму сад дӯст зиёда шуд. Бо амри кирдори мутаоли меҳрубон дӯстони ман Очиҷон. Дӯстони ман савораву душман пиёда шуд. Ҳа. Ира и андомира бишун. Не, мон бесамида. Ҳай, трезора мон қошоға. Дилияҷон, 100 кило будем, ҳушм ба гапзанӣ шумо як лаган сухарика хӯрдам, акнун 110 кило мешавам, ба фикрам. Апай Казан, 100 кило будум, мега, сухарика хӯрдум, 110 кило мешавам. Валиҷон, аку ҳамаш нашиданӣ кор оли насиб боша, будагиро мебинем, мегӯянд иқа духтара ҳуш хиш накард, ира гирифт. Очиҷон, автобуро ма. Духтара хиш накард, ира гирифт. Майли, апаҷон Басир, пагоҳӣ боша, ман ирӯз табриктон мекунам, Аллоҳ умри дарози пурбаракат насибтон куна, мега Сабинка. Очам чӣ дуфта буд, мега садои форам. Очам чӣ дуфта буд? 36-ум лайк. Апай Гулрӯҷон, хуш омадед, раҳмат барои лайктон. Осияҷон, шуду, мега. Апаҷони Гулрӯ, хуш омадед. Созаки нағзаки айболо гузар, апаҷон, мега апай Казан. Гулрӯҷон, раҳмат, шумо дам муборак рӯзи саиди ҷумъа, мега. Салом алейкум, Карим дуҳазору чақадар дуҳазору Карим 2210, хуш омадед. Апаҷони Гулия, хуш омадед. Иншаалло, иншаалло. Зи дурии дуриҳо маро ту дида омадӣ, салом ту бо салом, салом ту бо нигоҳи нозанин хандида омадӣ. Салом, нарафтам ба диданат, ту омадӣ ба диданам, азизи дил, дилу дидам, ба дидам хуш омадӣ. Салом, мега Яқубҷон, барои шумо нависта апай Гулрӯҷон. Казанҷон, миннатдорам, хоҳарак, мега апай Гулрӯҷон. Раҳмат, Сабинкаҷон, мега Осиятиҷи. Осияҷон, Худо ҳамеша ғамхоратон бошад, мега апай Гулрӯ. Садои форам, очам чӣ дуфта буд? Инро фақат шумо медонед, ну Аллоҳ, медонену Аллоҳ. Сабинкаҷон, шидум, мега Валӣ. Раҳмат, Гулрӯҷон, гап нест, агар не хуб медониву Аллоҳ, мега садои форам. Гар равӣ ту Тоҷикистон, тоҷиконро гӯй салом, аз ғарибии беватан халқи ватанро гӯй салом. Модарам ду дида чору интизори роҳи ман, сад салом аз номи ман бар модари ҷон гӯй салом. Раҳмати калон, Ёқубҷон, барои суханҳои хубтон. Форам, додарам, ягон гапи хато задам? Вақти сухани модарро рад кунӣ, гунаҳгор мешавӣ. Апай Дилия, ман ҳечтона нафаҳмидам, ростӣ нафаҳмидагим хубай, ба фикрам, намедонам. Ку моданишен, мега Карол. Яқубҷон, ҳазорон раҳмати Аллоҳ, додарҷон, шумо ҳамеша бо лутфу зебоятон дилу дӯстонро шод мекунед. Зиндаву саломат, саломат, ҳамеша бо ёди Худо бошед. Апаҷон, созакен? Карим, шукронаи Аллоҳ, шумо созакен, тинҷен? Карим, хуш омадем, рӯзи саиди ҷумъа муборак. Срочно. Салому алейкум, созен, хубен, апаҷон, саломатӣ созай, хубай, иншалло. Оча Исмоилҷон, хуш омадем. Мо соз, шумо созен, хубен, саломатитон хубай? Осиятеҷи, очаи Басирҷон, 100-сола шавен. Илоҳо, чӣ орзуе ки дар дилат дорӣ, ба хости Аллоҳ ҷомаи амал гардад. Ҳеҷ вақт сари хам ва дилат ғамро набинад, мега апаи Осиятеҷи. Омин. 37-ум лайк. Раҳмат барои лайктон. Касе меояд, лайк намемонад, ко амҷа мада нишон метиҳад. Исмоилҷон, иншалло, чунон меравам, ки сояамро гум накунам, гум мекунам. Иншалло, чунон меравам, ки сояамро гум мекунам. Оча Исмоилҷон, хуш омадӣ. Не ки намедонам, худати ё очаҷонат. Исмоилҷон яксолаа ё дусолаа? Рӯзи саид ҷумъа муборактон бод. Худованд ҳамаи ғарибонро дар паноҳаш нигаҳ боша. Омин. Ба ҳамаи мардуми мусалмон муборак бод. Ва алайкум салом, Исмоилҷон, хуш омаден. Осиятеҷа, апаҷон, созакен, хубакен, иншаалло, мега. Ягон духтари шукун несте, ман худам зангирам, мега Карол ТВ. Ман намедонам лайк, ман намедонам лайк. Быстро ставить лайка, мега. Казан, апаҷон, созакен, хубакен, саломатиётон хубай, мега очаи Исмоилҷон. Раҳмати Аллоҳ бар шумо бодо, апаҷони гулрӯ. Мамнунам аз суханҳои ширинат, апаҷони беҳтаринам. Раҳмат, шукронаи Аллоҳ, хубам, мега. Очаш нест, оташай, очаш нест, оташай, мега ки Исмоилҷон механда. Апаи Осия, ссылка монда, касе набошад, омада дастгирӣ кунед. Уф, бефарее шидум ки. Дилияҷон, Дилияҷон, охир дидам Исмоилҷона, не ки дар як эфир салом гуфтам, мега очам нест, худам. Апаи Осия, тарафи Гипразенда як хобгоҳи духтарои сағира аст, мехонанд. Мегум, Тоҷикистон равам, аямуҷа келин мекунем, ранги худмон сағира зурмон бирасад. Бале ки. Казан, мега Исмоилҷон механданд. Чеҳра бикушояд, агар зан шаб чароғон мешавад, аз нигоҳаш зиндагонӣ файзборон мешавад. Ман надидам дар ҷаҳон асло занеро беҳунар. Ҳар куҷое ки зан аст, он ҷо кони эҳсон мешавад. Раҳмати калон, Ёқубҷон. Да подождите, пошло. Як каси дига мега, худаш ба номи ма карда, ҳамон набоша, Казан, мега. Куҷода будай ҳамун хобгоҳ, марам биравам хоб кунам, бечораем. Сабинка. Валӣ ба бача зан метӣ, мега ки валӣ додаршон зан медодиянд. Агар садои фора, мега, агар пойҳоят натавонад туро ба адои намоз ва роҳи илм бибарад, интизор надошта бош, ки туро ба биҳишт бибарад. Сабинка, мега, механда. Садои форам, беҳтарин суханҳо гуфтем. Казанҷон, не, додари ятима, додари ятима. Дар доми мо меои, Сабинҷон, мега Ёқубҷон. Исмоилҷон, надонам, не ки ман Исмоилҷона дидам, дидам, мега. Майли, хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошен, ки кор бисёр дорам. Ки Исмоилҷон, майлиш, хай, ман гуфтам, эфирма мекушам, ки имрӯз свет надоремо. Имрӯз ай авқоткунӣ халос, амҷа мешинам, эфир мекунам. Свет дома ба эфир мекушем. Аз гулшани гулҳо ба гулистон чӣ нависам? Ман худ ғарибам, ба ғарибон чӣ нависам? Дар мулки ғариб гаштам бо ин дили пурхун, бо ин дили пурхун ба азизон чӣ нависам? Куҷода омадем? Исмоил кисти. Исмоил. Э, вой, Аллоҳ. Сабинка. Хаб. Садои форам нафаҳмидам, ин сухан барои кӣ буд, мега пай Казан. Казан апаҷон, ма пурсам то набудон маюм вай сурати Исмоилҷон намондам. Номашро мондам, мега садои форам. Ёқубҷон, адресота роӣ кун. Хостгориам роӣ кун, мега Исмоилҷон. Валиҷон, ростӣ ман намедонам ӯ духтарора, не ки як хонае зан бигира, ба имон, ба пару модар бошад. Ман худам ятим калон шудам, сета додар ман худам калон кардам, мега. Додартон худаш азоб кашидагӣ, як зани соз бошад. Садои форам. Зикри ҳақ касе ки кард, оҳанг зи ҳар сӯ навкари шайтон занад, саг зи ҳар сӯ меҷакад, саг бар сари роҳ, назар бар саг макун, рӯ сӯи Аллоҳ. Садои форам мега. Дар ҷоҳай ҳамо ма акам дагирем келин, мега Исмоилҷон. Салом алейкум, ва алейкум салом. Беадресам, Сабинҷон, ҳар рӯз ҳар ҷо мерам. Ами рада омадум, бигӣ меёвум. Овозат нест шуд чаро? Ман худам киштум овоз, ма қиртаком дард дорад. Ба худ ёрӣ қабул кун, ки чунин бошад. Дар вақти гуфтугӯ суханҳояш ширин бошад. Ҷамолаш. Як чӣ пӯш. Ҳама каса канали марам як дастгирӣ кунен. Кадом кодам бия, мега апае ки Осия. Ҳав. Бубарот, ту те худаш мешкӯе, бупӯш вай курката пӯш. Карим, ай аввали эфир чанд бор омадӣ бо лайк. Биҳишти ҷовидон хоҳӣ, биҳишти ҷовидон хоҳӣ, бирав хизмат ба модар кун. Савоби ду ҷаҳон хоҳӣ, бирав хизмат ба модар кун. Агар шоҳ ё гадо бошӣ, фақиру бенаво бошӣ ва агар марди худо бошӣ, бирав хизмат ба модар кун. Беҳтарин суханҳо, додарам садои форам. 31-ум лайк ай Осақол теҷе, ай Осақол теҷе. Хушомадед. 39-ум лайк, 38-тай лайку 39-та мада нишона метиҳам. Мо се духтар, ду писар ҳастем. Апам шу дорад, хоҳарам шу дорад, додарам безан, хонаи отам бесоҳиб, ду додар дар гардани ман дохил кардам. Уш синфи нӯҳ мехонам, ба амувора роҳӣ мекунам. Рост гуфтед, Ёқуб ҷон, додар, зани хуб ин як неъмат аст, тоҷ бар сар мекунад, зан мекунад, хок ба сар мекунад, зан мекунад, мега апаи Осия теҷе. Валиҷон, худо баракатша аз як тараф шумора мета, мега шумора мета. Мода 39 лайк, дута дизлайк. Аҳа, бо дизлайк ҳам дорум. Хе наген, апай казане. Хунасӯхтаи дизлайкмо не. Дунё ба касе намонад, намемонад. Биё дӯст шавем, ки дӯстӣ мемонад. Имрӯз хушӣ кунем бо ҳам якҷо, Оянда чӣ мешавад, Худо медонад. Хаста набошед, додарам Яқубҷон. Мутаассифона, дута дизлайки харобак дорӣ. Э, дастакҳои дизлайкон шикана, э. Хонасӯхтара қапум, почаша мешиканам. Апаи админ, ҳамин эфиротон чанд соат мегиранд? Апаки Карол ТВ, вобаста ай одамаш мебара. Мисол, нами 15-20 одам бошад, дар як эфир кадаги 1,5 соат, 2 соат, 30 соат, 40 соат метиҳад. Мумкин эфир ма 2 соат чид, мумкин 30 соат, 25 соат тиҳад. Яқубҷон, шумо аз шоирода бисёр шеър медонед, мега апаи Казан. Аз субҳи сафо бодо сабо металабам, бар аҳли башар хайру сахо металабам, бар миллати тоҷик саломатӣ металабам, тавфиқ зи даргоҳи Худо металабам. Баъда чорта дизлайк нишон додистай. Ви апае ки Осия, ви ви хе нагена к наход чорта дизлайк бошае. Хай, ҳеҷ гап нестай, дизлайкам созай. Як узви одамизод ай дизлайка. Ман бисёри бад гап занам, қиртаком уже дар мекунад, намедонам сабабаш чӣ бошад, ки қиртаком бениҳоят бисёр дард мекунад. Не, апаҷон, мо ними ваё намешем, апаҷони Казантеҷе, мега Ёқубҷон. Дилҷон, чорта шид, чорта шид. Дизлайкмона вай кардем, бо чорта шид. Ҳеҷ гап не, ина бинен, ина бинен, мега, мада нишон наметиҳад. Мада тонус дизлайк мемондан, аҳамият натиҳед. Ҳеҷ гап не, гуфтаистам ку охи ами Ёқубҷон ки ҷойда боша, қафаҳош душманош омадан мегирад. Валиҷон, не, вай дига каналай, намедонам кияй ӯ. Хирача Асалҷон, Асалҷон мега. Ва хирача, бо ту набошӣ, ки дизлайк мондӣ, а ку дизлайкота бардор. Яктаи дига инами ламиш ҳози омад, ами монд. Ҳеҷ гап нестай, шӯхитон мекунам. Дизлайкай, лайкай мода фарқ надорад. Дар ҳаққи дизлайкмонам дуои нек мекунем, дар ҳаққи лайкмоноям дуои нек мекунем. Хонасӯхта ламиш, мега Сабинка. Да ма панҷ диз нишон додестай. О, ами дизлайкмона чизе гуфтем, ина дизлайк мондан. Ха, ҳеҷ гап не, охи. Барои дизлайк зиғ мешем. Ягон таша нахондем барои аму ё ки ба назар нагирифтем, чӣ кор кардем, ки дизлайк мемонад. Дилҷон, шашта ши. Майли, шох, ҳеҷ гап нестай. Мара вай накуне, ки ман эфирма ба удалить мекунам. Ауқа одами хеле вайбардор нестам. Шашта шидай. Хирача, дизлайкота биги, ба биро, ки нигоҳ дафъ омадӣ, почата мешиканем. Намедонам, намедонам. Ҳар кас ба мо бад мекунад, некӣ бубахшояш Худо. Ҳар кас ба мо ғам медиҳад, шодӣ биафзояш Худо. Ҳар кас ки бухтон мезанад аз мо ба пеши ину он, аз ину он эмин намо, имон биафзояш Худо. Дилҷон, хурсанд шав, коми дар фикрат ҳаст, бахилӣ мекардай. Ин нобуд шохи апай ки ина шумо гуфтем, ки ма да то нӯҳ дизлайка мемона, нӯҳта дизлайк мемона, ба мерава, охи местен ҳамида зиқӣ шида. Дилияҷон, биги мара чёрный мон, илтимос. Дилияҷон, ман шуморо чёрный карда наметонам. Садои ҷавонӣ 500, хуш омадед. Ссылка монда, касе набошад, дуромада дастгирӣ кунед. Ирӯз свет надорем, авқоткунӣ халос гуфта, вай хирсанд будем. Хонасӯхтаи дизлайк мо наход, ту дизлайк моние. 39 лайки бобогӣ айноми бачаҳои шаҳри Хуҷанд, саломат бошед. Ман аз рақсидани равған бар рӯи об донистам, ки марди софдил дар зиндагонӣ зери по гардад бедил. Осақолтеҷе, беҳтарин гуфтед. Як, ду, се, салом ба ҳама дӯстон, апаҷонам. Ваалайкум салом, раҳмат барои 40-ум лайктон. Муродило Боев, хуш омадед. Ой, нанависта мада нишон метиҳа, на ки дизлайкҳо ма нишон наметиҳа. 40-ум лайк, апаҷон, аз тарафи Панҷакен. Саломат бошед, додарам панҷакентӣ. Дизлайкмон, илоҳинам чилкаи поёна чӣ кардагит сару боло гардае. Салом, Муродило, хуш омадед, додар. Созен, хубен, иншаалло, апаҷон. Шукронаи Аллоҳ, мо соз, шумо созен, хуш омадед. Казан бошен, иншаалло, апаҷон, мега Муродуллои Боев. Эҳе, Осия Теҷа, апаҷоном, ҳамиҷаҳо ҳастем, мега. Карол ТВ ссылка монда, дуромада хабар гирем каналаша. Касе дизлайк монда, дизлайкотона бардоре ку. Ина бо дизлайка қаб. Маша Медвед, хуш омадед. Раҳмат барои дизлайктон. Апаҷон, ман биромадам, ози бо гумроҳҳо иҷора ҷазир мекунанд. Хуш омадӣ ки, додарҷон Яқуб. Тавба кардам, наход ки қафои одамам михе бигардан кофта кофта. Ман кор даем, апаҷон, бахшиш, эфиртона рафто соат ба ду каналам сообщество мондум. Раҳмат барои сообщество, додарам Боев. Салом алейкум, Сафия Готовит, хуш омадед, хоҳарҷон. Апаи Дилаҷон, Овозтеҷа ки ҷо дай, мара дар каналш чёрный карданд. Вале Овозтеҷа намедонам, дар канали худаш ё дар ҳамин эфири ман. Дилаҷон, ҳамаи эфирҳо монда иштирок дорам, манам кор дорам, накиштаам инҷода. Раҳмат, апаҷони Казан, ман корма мемонаму ҳамиҷа вай мекунам. Эфир гӯш мекунам ё вай мекунам, ҳами касе ки эфир омда мия. Иншаалло, ки ҳастем ҳамиҷода. Бекорам ки набошум, илоҷ мекунам, ки дуром ҳама эфирҳошонда, ки хафа нашаванд, мисол дастгиришон кунам. Хонасӯхта ламиш, ина ман рафтум, бигир дизлайкота. Сабинка монаш бимонад дизлайк, охи. Ягон ҷой мо кам намешавад дизлайк мони ӯ. Бо чӣ хел реклама мекунум, нафаҳмид. Реклама мекунум, нафаҳмиду, мега. Аллоҳ ёру мададгоратон бошад, иншааллоҳ. Саломат бошед, хуш омадед, додарам. Видео кун ба тели ниник медро мега. Сафия готовить сози сози медонам, худут нести ҷони холаш. Ҳаққа дӯстакш медорам, ки вая майдача поврака. Як ду се ма гирехтам. Хуш омадед. Гап ну погоди қаб дизлайк. Барои чӣ дизлайк дар эфири ман? Ман чӣ гуноҳ кардам, ки дар эфири ман дизлайк мемонед? Ё Ёқубҷон чӣ гуноҳ карда, ки иҷада меоен дизлайк мемонед? Ёқубҷон, хотир ту дизлайк. Ҳашт дизлайк, анами ну погоди дизлайк мондеса касе боша. Монаш бимонан, апай казан, ҳеҷ гап нестай охи. Апай Дилаҷон, хай ман рафтам, майлиш, хуш омадед, Валиҷон. Хотири ҳамин дизлайкмон моям эфира пеш мебарем. Касе боша набоша. Ки ну погоди, ба хотири Аллоҳ биги дизлайкота. Дар ин рӯзи саиди ҷумъа чӣ дар кор дар эфири ман меоед дизлайк мемонед? Апай Дилаҷон, хай ман рафтам. Раҳмат, апай Казантеҷӣ, раҳмат барои Сафия да мерасонам. Иншаалло хона да ёд гира, навистагитона мехона. Кулуҷ метиен, бахшиш, апай Сафия, ман ай дигар телефон кулуҷ медодум, на ки ӯ телефон дар дастам нест, дар дасти шавҳарам ай. Аккаунти ма гузарондагим шавҳарам нестай. Бахшиши зиёд, ида эфир кардум, ози агар бия метиём. Муродулло, реклама ҳай каналма пурра бинен гуфтам. Э мардум, ай Худо битарсен, накунен хеле, ки ҳама дуо батон мекунад. Медонед, ки дунё бо дуо ростай. Монш мондан гира, то чанд тара мера. Раҳмат расон, салом холаҷоншон мумурумшак гӯ. Апаҷон, чӣ ба одам камай? Одам созай ку. Одамам мия эфирои мода. Шукронаи Худо. Шукронаи Худо, ки ҳамиқа басай мода. Эфир монда, одам ки бисёр шид, байнам хел дизлайкҳоям бисёр мешавад. Сабринка, хотири худат мега. Ана ишам бо дизлайк монда. Сабринка, хотири худат, маша. Маша, ту кадом машае, ки иқа дизлайк мондестӣ? На ай Худо наметарсен, ки медурен дар эфири ма дизлайк мемонед? Чӣ ба хел мекунен, дизлайк мемонед? Имрӯз рӯзи ҷумъа, дили як каса ба ҷое ки шод гардондан, чӣ ба зиқ мекунен одама? Ай одамда дизлайк бисёр. О, инами инҷа омадан ами Сабинка кати Ёқуб буд ку, ба хотири ҳамо дизлайк мондестам. Намедонам кияй. Бирен дар эфирои худшон дизлайк монен охи. Дар эфири ма омадиян, чӣ кор кардиян охи? Эй вой, намедонам. ثواب و با گناه بیگذره توی ارمان دور هست و روزی من در ره در ایستگاه بیگذره. روزی رفته بر نمیگرده دیگر، روزی رفته بر نمیگرده دیگر. هر قدر نالم شوم خونی جگر. Мондам аз файзи саҳар, дер мондам боз аз роҳи сафар. Чашми модар дар раҳи ман баста шуд, ин алам созад ба ҷону дил асар. Модари худро намеёбам дигар, модари худро намеёбам дигар. Ҳар қадар кобам, шавам хуни ҷигар. Бори нози ёрро партофтам, дар муҳаббатам сабукӣ кофтам. Рӯй Майли, ки апай казан, саломат бошед. Худо намозотонро қабул кунад. Дар рӯзи ҷумъа дар ҳаққи мо ҳам дуо кунед, апай казан. Намегардад дигар, ёри рафта бар намегардад. 77 пушти дар бигира. Падар, ман чӣ кор кардам, тра мега? Шавам хуни ҷигар. Зинда бошен ҳамакаса, апаҳо. Сабинка силкамон мега, Сафия Гатови. Бар нагардад бар камон тир аз нишон, пирамарде ҳам намегардад ҷавон. Тез умри мо ба соҳили ҳаёт мешавад тақсим чун оби равон. Умри рафта бар намегардад дигар. Авлиё бо сад алам рафтанд, ту ҳам меравӣ. Анбиё бо чашми нам рафтанд, ту ҳам меравӣ. Подшоҳон ба ғурури молу мулку тоҷу тахт монда мулку ҷон. Подшоҳон дар ғурури молу мулку ҷоми ҷам рафтанд, ту ҳам меравӣ. Рав, ғами ҷон хӯр, чаро андар ғами нон? Апае ки Осияти ҷинистаи, раҳмат, апаи Осияҷон. Карим, хаб кун ту, Карим, хаб кун ту, мега. Ки Сабинка, чор нишонак ки нами меоян, ба аккаунтҳои дига меоян, ба дизлайк монда рафтан мегиранд. Э модарҷони меҳрубони паршикастам, дар ҳасратат сӯхтаму лек хокистар нашудам. Дилияҷон, аламо тоза шуд, аламо тоза шуд. Имада хозяйкай, парво наку, барои ҳамара хуб шидан наметонӣ. Мондум нон хӯрон, нонхӯрон ҳама рафтанд, ту ҳам меравӣ. Чӣ дар кор дизлайк, мега? Ки апаи Осия қавқашта вай на. Апаҷони Дилия ҷон, паноҳи Алло. Майли, Сабинкаҷон, хуш омадед. Дилияҷон, ҳамин суруда ба ман дар личкам роҳӣ кунед, хоҳарҷон. Майли, апаҷон. Вай шавад, зарятум кам монда, 16 монда, 10 шава мекушем эфира. Хай, то свет омада на. Иншалло, роҳитон мекунам, апаи Гулрӯҷон. Ва апаи, апаҷон админка, админка, хоҳарҷон, кадом программа кати эфир дорен? Ай ма нашидестай, ки апаи оилавӣ. Ма ҳами эфири Ютуб кати кадестаам. Ай мо гирон шидаги эфирои ютубмон, ай ҳамин мекунем. Дигар программаҳо катӣ намешавад. Уқа ҳозир. Карим апаҷон, хай, паноҳи Аллоҳ, майли додарам, хуш омадем шумоам. Раҳмат, ки дар эфирои мо омадем. Ҳа, фаҳмо, хоҳарҷон, саломат бошед. Мо эфирои ютуб катӣ мекунем, ӯ программаҳо катӣ нашидестай ба фикрам. Салом, Оишагул, ва алайкум салом, хоҳарҷон, хуш омадед. Майли, Дилҷон, майли, апаи Осияҷон, раҳмати калон, ки омадем. Хеле чахчах кардем. Худо нигаҳбонтон бошанд. Манам эфира мекушам. Зарядтам кам монда, свет надорем. Ина эфир ман мекушам. Хуш омадем ҳама каса. Подписчик чандта шава бояд ютуб эфирша ҳуй мегина, хоҳарҷон? Подписчик, апае ки оилавӣ медонем, подписчик 1000-та шава, ба ҳуй мекуна эфирша. Бо миём. Раҳмати калон, апаи Осияҷон. Хуш бошед, апаҷон, созен, хубен? Мешавад соз, Оишагул. Бачаки танҳо диз қаб. Раҳмат барои дизлайк. Худо ҳидоятат кунад дар ин рӯзи саиди ҷумъа. Худо ҳидоят кунад. Зан ҳастӣ, мард ҳастӣ, ҳеҷ гап нест. Раҳмат барои дизлайктон. Хай, ҳамада майли, хай, Оишагул, манам мекушам эфиранам. Худо нигаҳбонтон боша, ҳама каса хуш омадем. Раҳмати калон, ки омадем. Худо нигаҳбонатон бошад.